дуруд ба ҳама ҳамроҳони азиз. Қаблан мо дар бахши санҷиши бешиддат гуфтем ва ҳозир мехоҳем ки дар зери шиддат аллакай ҳамаи қисмҳои бигем шидда комилан санҷишаки иҷро кунем. Хуб шидем ки се фаза аст манбаи тағзияш. Хуб аз мо бинед инҷо аллакай фази якум омад, фази дуюм ва фази сеюм, яъне мо манбаро васл кардем ва мерем қисм қисм ҳамаи истеъмолкунандора мо фарза бар ин мегирем ки шумо аллакай санҷиша иҷро кардед, дона дона ҳамаша рӯшан мекунем. бинед инвертери мо рӯшан шуд. хуб комилан аз мо ҳам PLC ва ҳама якҷоя рӯшан шуданд. инҷо инвертерам рӯшан шуданд. хуб PLC-рам бинед аллакай аз мо то вурудӣ инҷо рӯшан шудагӣ аст. хуб инҷо инверторам рӯшан шудагӣ ҳастанд. дигар қисматҳо аз мо PLC-мон инҷо PLC Delta ва иртибот мегирад ба HMI Kinko MT45 23T хуб бо RS232. хуб каблашам худи мо сохтем. акнун санҷиша дар зери шиддат чӣ гуна иҷро мекунем ва агар шумо HMI доштед метавонед ки аз HMI ҳамон экран комилан санҷиша иҷро кунед. агар ки шумо HMI надоред мисол метавонед ки бевосита бо истифода аз худи ҳамон чи нарм афзори хутон метавонистед ки комилан санҷиша иҷро кунед. мисол агар бо компютер хостед бо компютер санҷиша иҷро мекунед, аммо аз мо ки экранки ҳаст метавонед комилан бо экран санҷиша иҷро кунед. хуб ин экрани мост ва инҷо ҳам шити мост. мерем қисмати аллакай санҷиш бо истифода аз худи ҳамин экран. мо инҷо як қисмат дорем бо номи меню. аввал мерем дастӣ. хуб комилан ҳамаи таҷҳизотое ки мо дар он ҷо дорем дар ҳамин қисмати animation мо метавонем ки онҳоро дастӣ ҳамаша роҳандозӣ кунем. хуб шумо чӣ кор мекунед? меред ва комилан ҳамон сигналҳои инҷо бинед мо аллакай фишор дорем. мо таҷрибан барои таҷрибаам пайваст кардаги ҳастам ҳискунандаи фишор. инҷо ҳарорат дорем. хуб ҳароратам хонда истодааст ва кулли ҳамон таҷҳизотое ки моторҳое ки мо ҳам дорем ҳамашон дохили ҳамин барнома ин клапанҳо ҳастанд. ҳамашам дохили ҳамин барнома дар қисмати дастӣ шумо метавонед комилан мушоҳида кунед. ва мерем қисм қисм. фарз кунем ман мехоҳам ки ҳамина санҷиш кунам ки ин дуруст аст ё ки не. бинед релешам фаъол шуд. хуб нақша дар дасти шумо ҳаст. шумо бо нақша акнун ина мушоҳида мекунед ки амалан ҳамон чизе ки гироншудагӣ ҳаст, ҳамон хуруҷе ки аз шумо рӯшаншудагӣ аст ҳамон аст. мисол ин мотора ман мерам роҳандозӣ мекунам. хуб насос аст аз мо басомадаш ки 0 ҳаст. инҷо инвертери мо ягонташ рӯшан нашуд. фарз кунем басомади 20 Hz. хуб аллакай аз мо ин инвертер роҳандозӣ шуд ва басомадашам тақрибан таги 20 Hz аст. хуб мисол ин бо чиз аст мо ина бинед аллакай комилан яъне ҳамаи таҷҳизотое ки мо доштем дар он ҷо шумо меред дона дона рӯшан мекунед ва санҷиш мекунед ки ҳақиқатан ҳам ҳамин хуруҷие ки аз шумо буд ва инҷо бинед контакторам рӯшан шуд. хуб инам рӯшан кардем. хуб басомадша инҷо иваз кунем. барои инвертери мо ҳам 15 Hz инвертерам роҳандозӣ шуд. хуб ҳамаи сигналҳое ки мо аз PLC ирсол мекардем, сигналҳои аналог, онҳоам дурустан мо аллакай санҷиша пешакӣ анҷом додагем. фақат мо мехоҳем ки иҷо пай дар пай шумо тарзи санҷиш кардани ҳамон коре ки лоиҳае ки шумо иҷро кардагӣ ҳастед боз якам пешниҳод кунем худи таҷрибаи худимонро. ва баъдан вақте ки шумо санҷиша анҷом додед бо истифода аз бигем экране ки шумо доштед, ё ки шумо агар экран надошта бошед метавонед ки бевосита мисол ба PLC бо компютери худтон васл шед ва аз он ҷо ҳамаи хуруҷҳоро санҷиша анҷом диҳед. аммо экран ки бошад хеле осон аст мисол санҷиш кардан. агар ки шумо баровардагӣ бошед аллакай онҷо хеле осон аст санҷиша иҷро кардан. баъданам меред суроқи ҳамаи бигем қисмати аз барномаи худтон ки онҷо
چی بود اونجا قسمت برنامه را تک تکش سنجش میکنید. خب از من که اینجا قسمت اصلی داشتم، اول همه اینا رو میتونیم اینجا خاموش کنیم. خب خاموش کردیم. مثال قسمت هایی که شما داشتید در آن برنامه میتونید که علاقه اونا را به مثال قسم قسم برید سنجشون انجام دید ببینید و اونش هم با مونده تعلق دارد به همون کاملا سنجش شما که چگونه هم سنجش انجام میدید. هر قدر که سنجش مثال درست‌تر که انجام دید، زمانی که شما میرید در شید نصب میکنید، مثال اینکه کار آغاز میکنید برای کاملا همه را اجرا کردن، همان قدر خطاگی کمتر دارید. مثال گرچنده که شما وقت اگر برای سنجش بسیار صرف کنید، لیکن زمانی که راه اندازی میکنید سنجشی کمتر دارید. حتما ورودی خروجی پیلسی رو کاملا بگیم به طریق در زیر شدت کاملا سنجش کنید. همه حس کننده و مثال در ورودی شما کدام حمایه ها هستند، فرض کنیم حمایه سرباری که ما ماندگی هستیم برای ورودی پیلسی، اون رو شما همشون رو سنجش کنید. کدام منطقا شما کدام الارم یعنی همون بگیم هشدارها را ماندگی هست در شیطان که همون درست کار میکنن یا که نه، همه را کاملا سنجش کردید. بعد میرید در قسمت بگیم دیگر تنظیماتی که در داخل خود شیت شما